салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Чӣ хеле ки шумо гуфтесен именно мардуми ғариби тоҷик. Ман он кора кардесам. Барои группаи бисёри экстремистҳо мехоҳен ҳар рӯзи якшанбе именно барои группаи бисёри экстремистҳо. Исоқов Аюб барои назаратиҳои террористҳои запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, кроме Европа. Ну понятно. Илтимосот мекунем Исоқов Аюб ақаллан як мудда як бор именно барои группаи бисёри экстремистҳое ки мо мехоҳем не нехмона гап занем против и лаънатиҳо. Пожалуйста. Номерои WhatsApp, Telegram 24 соат кор мекунад. Чизи гуфтанӣ ҳастен? Агар дар эфир гуфтанӣ набошен, пожалуйста. Завтра уже мо дар эфир ҳастем. Хоино группаи 24. Агар тарсончак набошен ранги назаратиҳои террористҳои запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон буброен. Мегакӯсен ашури бо кличкаи Калмырғ. Рожата ишон буте, ку мебинем группаи бисёри экстремистҳо рожаҳои хунуктон нишон метен.